тамошобинони гиромӣ, нашри навбатӣ барномаи иттилоотии ахбори радиои Тоҷикистон аст. манзури шумо. вазорати корҳои хориҷии ҷумҳурии Тоҷикистон хабар медиҳад, ки 18 ва 19 октябри соли равон дар душанбе конфронси байналмилалии сатҳи баланд таҳти унвони ҳамкории байналмилалӣ ва минтақавӣ оид ба амният ва мудирияти сарҳад ҷиҳати муқовимат ба терроризм ва пешгирӣ аз ҳаракати террористҳо баргузор мегардад. ба иттилои манбаъ, конфронси мазкур аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳамбастагӣ бо дафтари зидди террористии Созмони Милали Муттаҳид, Маркази минтақавии Созмони Милали Муттаҳид оид ба дипломатияи боздоранда барои Осиёи Марказӣ, Созмони амният ва ҳамкорӣ дар Аврупо, Иттиҳоди Аврупо, Шоҳигарии Арабистони Саудӣ ва давлати Қатар ташкил хоҳад гардид. гуфта мешавад, ки ҳадафи ҳамоиш тавсияи ҳамкориҳои дуҷониба, минтақавӣ ва байналмилалӣ ҷиҳати таҳкими назорати сарҳадӣ ва гумрукӣ, инчунин андешидани тадбирҳои зарурӣ дар бобати таъмини амният ва мудирияти сарҳад, адолати судӣ ва табодули иттилоот мутобиқи меъёрҳои ҳуқуқи инсон, ҳуқуқи байналмилалии башардӯстона ва паноҳандагон маҳсуб меёбад. вазири маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон Раҳим Саидзода бо мақсади шиносоӣ аз вазъи таълиму тарбия ва омодагӣ ба фасли зимистон аз муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии шаҳру ноҳияҳои Варзоб, Айнӣ, Истаравшан, Бобоҷон Ғафуров ва Исфара дидан намуд. дар ин бора Маркази матбуоти Вазорати маорифи кишвар хабар медиҳад. ба иттилои манбаъ, ҳангоми шиносоӣ аз вазъи таълиму тарбия дар муассисаи таълимӣ баъзе мушкилоту норасоиҳо ба мушоҳида расид. аз ҷониби вазири маориф ва илм Раҳим Саидзода ба масъулин ҷиҳати бартарафсозии мушкилоти мавҷуда дастуру супоришҳо дода шуд. дар Куала-Лумпури Малайзия намоишгоҳи байналмилалии Selangor International Expo 2022 доир ба маҳсулоти хӯрокворӣ доир гардид. ба иттилои хабаргузории Ховар, дар он бо мусоидати Палатаи савдо ва саноат ва Сафорати ҷумҳурии Тоҷикистон дар Малайзия гӯшаи намоиши молу маҳсулоти корхонаҳои истеҳсолии ватанӣ, ки ба стандартҳои ҷаҳонӣ ҷавобгӯ ва ба содирот нигаронида шуданд, ташкил карда шуд. гуфта мешавад, ки дар намоишгоҳи байналмилалии мазкур намунаҳо ва наворҳои истеҳсоли маҳсулот ба намоиш гузошта шуданд. ба гузориши созмондиҳандагони намоишгоҳи байналмилалии мазкур, намоишгоҳ то 9 октябр идома ёфта, дар он 500 ширкат иштирок намуданд. имрӯз 10 октябр дар ҷумҳурӣ ҳамчун рӯзи фалак ҷашн гирифта мешавад. бахшида ба ин рӯз таи чанд рӯзи охир дар муассисаҳои фарҳангии ҷумҳурӣ фестивалозмону конфронсҳо ва барномаҳои консертӣ доир шуд. бояд гуфт, ки дар Тоҷикистон 15 сол инҷониб рӯзи фалак бо шукӯҳу шаҳомати хоса таҷлил мегардад. ин санъати мондагори мусиқии халқи тоҷик имрӯз ба қатори мероси фарҳангии ғайримоддии ЮНЕСКО сабти ном гардидааст, ки фарҳангпарвару санъатдӯст будани мардуми тоҷикро дар арсаи байналмилалӣ муаррифӣ менамояд. ҷумҳурии исломии Эрон хоҳони барқарор кардани роҳи оҳани Ҳирот хаф ба самти Афғонистон аст. дар ин бора идораи роҳи оҳани ҳукумати нави Афғонистон иттилоъ додааст. манбаъ навиштааст, ки дар бораи барқарорсозии ҳамлу нақл дар қисмати роҳи оҳан ҳукумати ҷумҳурии исломии Эрон ваъда доданд. гуфта мешавад, ки тибқи нақшаи пешбинишуда интизор меравад, ки ин роҳ дар зарфи 2 моҳ ба истифода дода шавад. барқарорсозии роҳи оҳан имкон медиҳад соли 6 миллион тонна бор ва 1 миллион мусофир кашонида шавад. мақомоти Эрон ин иқдомро яке аз марҳилаҳои нав ва ба таври муосири роҳи абрешим донистаанд. дар вилояти Фарғонаи Ӯзбекистон корхонае кушода шуд, ки дар он ҷо аз санг коғаз истеҳсол мекунанд. ин ашёи хом дар ҷумҳурӣ хеле зиёд аст. 20% масоҳати ин мамлакатро кӯҳҳо ишғол мекунанд, менависад расонаи Мир 24. ба иттилои манбаъ, барои истеҳсоли ин гуна коғаз на чӯбу тахта лозим асту на об. дар истеҳсолаш танҳо резасанг ва маводи полимерӣ истифода мешавад. коғази сангин назар ба коғази муқаррарӣ хеле мустаҳкамтар буда, арзиши он чанд баробар арзонтар аст. харитаҳои топографӣ, китобҳои дар ин коғаз чопшударо ҳатто дар зери об хондан мумкин аст. аз он ғайр аз маҳсулоти полиграфӣ, бандубаст ва зардеворӣ низ тайёр карда мешавад, меафзояд манбаъ. дар кишварҳои иттиҳоди давлатҳои мустақил ҳамтои ин маҳсулот вуҷуд надорад. ба истеҳсоли коғази сангин аллакай Қазоқистону Русия таваҷҷӯҳ кардаанд. маврид ба зикр аст, ки 93% масоҳати ҷумҳурии Тоҷикистонро низ кӯҳҳо ва танҳо 7% онро ҳамвориҳо ташкил медиҳанд. таваҷҷӯҳ намоед ба як хабари варзишӣ.
дастаи наврасони тоҷикистон таҳти роҳбарии Раҳматулло Фузайлов дар мусобиқаи интихобии ҷоми Осиё 2023 дар гурӯҳи Н мақоми аввалро касб карда ба қисми ниҳоии мусобиқа роҳ ёфт. Дар давраи ниҳоии марҳилаи интихобӣ наврасони мо бар ҳамсолони худ аз Афғонистон бо ҳисоби 2-0 пирӯз шуданд. Ҳамин тариқ Тоҷикистон бо 6 хол дар гурӯҳ ҷои аввалро гирифта ба марҳилаи финалии ҷоми Осиё ки соли оянда дар Баҳрайн баргузор мешавад, роҳ хат гирифт. Дар марҳилаи интихобии ҷоми Осиё 2023 миёни наврасони то 17 сола ҳамаи дастаҳои қора дар 10 гурӯҳ иштирок карда барои 16 роҳхати марҳилаи финалӣ талош намуданд. инҷо мерасем ба анҷоми барномаи ахбори Радиои Тоҷикистон. барномаҳои дигари Радиои Тоҷикистонро дар мавҷи 104.7 FM пайгирӣ намоед.